Ассалому алайкум бародарои ҷон, созаи хубе? Саломатиякотон созаи хубай? Бародарои ҷон, имрӯз рӯзи якшанбе будай, 19 июн соат 9:28 ба вақти Москва ва 11:28 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо дар банкҳо чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълумай, банкҳои Тоҷикистон дар курс боло шидаги 1000 рубл чӣ хеле ки шумо мебинед